дар бизнес нақши асосиро система ё занҷира мебозад. дар ин дарс мехоҳам ба шумо доир ба занҷира ё система маълумотҳои заруриро пешкаш кунам. ин масъаларо мехоҳам ба шумо равшантар ва оддӣ карда фаҳмонам. шумо мехоҳед ки бизнеси худро сар кунед. масалан мегирем шумо оғоз мекунед корро бо кушодани мағозаи хӯрокворӣ ё мағозаи либоса ё ин ки мағозаи масъолаи сохтмонӣ ё бизнеси хурд. ё мисоли дигар, аввал ягон таҷҳизот мехаред ба монанди дастгоҳ барои яхмос ё бо ибораи дигар марожник ё ин ки дастгоҳ барои оби нӯшокии газнок ё ин ки дастгоҳ барои хизматрасониҳои гуногун ба мисли банкомат ба монанди инҳо. акнун диққат кунед. масалан шумо як мағоза доред, ҳар моҳ шумо аз он 60,000 сомон кор мекунед. акнун нақши системаро мебинем. шумо оҳиста оҳиста аз таҷрибаатон истифода мекунед, меомӯзед ва аз таҷрибаи дигарон истифода мекунед. шумораи мағозаҳоро марҳила ба марҳила зиёд мекунед. оҳиста оҳиста дуюмашро мекушед, баъди чанд муддат сеюмро, боз пасандоз карда чорум ва панҷумро мекушед. ҳамин хел идома додан мегиред ин равандро. диққат! агар шумо аз мағозаи якум 60,000 сомон ба даст меовардед, пас бо кушодани 5 мағоза даромади шумо 60,000 нею 300,000 сомон мешавад. бештари одамон мағоза доранд ё таҷҳизот барои истеҳсоли ягон чиз доранд, аммо азбаски ба система табдил намедиҳанд, пештравии бизнесашон ба назар намерасад. онҳо нақшаи ягона надоранд. масалан агар даромади моҳонаашон аз мағоза ё ягон чизи дигар 30,000 сомон бошад, ҳамонро гирифта дар зиндагиашон масраф мекунанд. боз дар моҳи оянд ҳамин равандро такрор мекунанд. ё ин ки ягон таҷҳизот бо ибораи дигар станок мехаранд барои истеҳсоли ягон чиз ва аз он ҳар моҳ 30,000 сомон ба даст меоранд. баъдан пули ба даст овардаро пасандоз карда дуюм дастгоҳро мехаред. ҳамин тавр марҳила ба марҳила дастгоҳҳоро зиёд кардан мегиред. масалан агар шумо 10 то харед, дар ин маврид даромади моҳонаи шумо 30,000 сомон нею 30,000 сомон мешавад. диққат! барои равшантар фаҳмо шудани система, мо ба шумо якчанд мағозаҳои занҷиравие ки айни ҳол дар Федератсияи Русия фаъолият доранд мисол мебиёрем. соли 2007 ду партнёр аввалин мағозаи фикс прайсро кушоданд ки айни ҳол яке аз мағозаҳои машҳуртарин дар Русия аст. дар соли якум 60 мағоза кушоданд. дар муддати 6 сол, яъне то соли 2013 1000 мағоза кушоданд. дар соли 2015 ба 2000 маҷмӯи онҳо расид ва дар соли 2019 дар маҷмӯъ 3000 мағозаро дар бар мегирифт. дар соли 2020 ширкат хабар дод ки шумораи умумии мағозаҳои фикс прайс ба 4000 расид. айни ҳол даромади умумии фикс прайс 143 миллиард рубл аст. дигар мағоза ин пятёшка аст ки онро аввалин бор соли 1999 кушоданд. айни ҳол шумораи умумии мағозаҳои пятёшка 16096 то аст. мисоли дигар ин мағозаи машҳур бо номи магнит аст. мувофиқи нишондоди сомонаи Moneymaker Factory дар соли 1994 мағозаи магнит кушода шуд. дар охири соли 2019 шумораи мағозаҳои мазкур ба 20497 адад расид. даромади софи ин мағозаҳо дар соли 2019 956 миллиард рубл буд. ба саҳми шумо мерасонам ки пеш аз оғоз кардани чунин система, шумо аввал фикррониятонро боз ҳам васеътар кунед. китобҳо доир ба бизнесро мутолиа кунед. аз таҷрибаи сарватмандон истифода кунед ва дар баробари ҳамаи ин сабрро пеша кунед. меваи сабр ширин аст, яъне сабр карда пасандоз кунед. маълумотҳоро доир ба роҳҳои расидан ба сарватмандӣ бештар ба худ гиред. дар охир ҳамчун иқтибос достонеро аз китоби устод Саидмурод Давлатов меорем. таваҷҷӯҳ кунед. як деҳқон мебинад ки мурғаш тухми тиллоӣ кардааст. ӯ бовар накард ва тухмро ба даст гирифт. вай дар ҳақиқат тилло буд. ӯ ба назди заргар рафт ва тухмро нишон дод ва заргар ӯро қадр кард.
روز دیگر باز چنین شد. مرغ باز یک تخم طلایی کرد. همین طور دوام یافت تا آن دمی که صبر دهقان تمام شد. او قرار کرد که پرنده را کشد تا ببیند که او این را چطور میکند. او مرغ را کارد زد و همه آن چیزی که یافت باز یک تای دیگر تخم طلایی بود و خلاص. این داستان برای هر یک ما پند است. هموطنان عزیز، برای هر یک قلف کلیدی هست. پس به پیش حرکت کنید تا اینکه موفق شوید.